Oradaki joy kutu yaka. Orada Lenovo. Lenovo şans mı? Edi sada 35 som. Yani edi sada 25 som. İşte sada 25 som. Mana edi sada 35 som. 30 som. De sada 6 som. Короче, yakma ne? Ama yo yakma. Yo yakma. İnej bu safetar. Safetar şans mı kutu? Yo sada 35 som. Orada peş. Ина короче миёҳан ина бародаро оз бо ина вагон майзад мефурӯранд шу ҷӯша рӯзкайсан ина ор свежи нарх навош рӯғани ҳаста га брат рӯғанора як нарх навоша бинем тамом қати номеро та мегӯям та 907 74 57 77 номеро ин братанма дар ин бозори Хурғантепа бародаро фақат ин ордер рӯғани каршкава ин продукт ай барои дигар чизо занг назан барои ин рақамо барои ин продукт ай зинда бошед ина рӯғано чанд сум гуфти ака рӯғано 88 сум 88 сомон иш 87 сомон ин намудаш аста ин 45 сомон 45 сомон фақат рӯған продукт ай бародар зинда бошед саломат бошед чанд сум гуфти ака 30 сомон ака 30 сомон анҷа мо бурда ҳастем короче ништия гашт ишайн иш 20 сум майда майда 20 сомон иш калона 30 сомон ҳозир зинда бошед ҳамиҷа мебирам ина чанд сум пиёзози 1 сомон 20 дирам ина пиёз бародаро ина диде иш 1 сомон 20 дирам ина тамошо кунед гуфтем иш 1 сомон қакия неш дора барои аму чоқ дора барои аму калон соза хай пиёз ки ҷоа пиёз Lenovo да инами иш 1 сомон даст короче кашкони ахтан ака кашка чанд сум 4 сомон 20 дирам ина кашка ки ҷоа ҷергатор будаст 4 сомон 20 дирам вой арзунош дорӣ ё ки ҳамея тамом покистон 4 сомон даст сеткои калона короче сафетар ҳамея зуриш ҳамея 420 ай 4 сомон 20 ҳамея дуруни мошина намехелия ё ина каршкай ҷергатор 4 сомон 20 дирам ина каршка дар бозори Хурғантепа каршка зур зура мия аста бо масчо 4 сум хай дори миёи масчо 4 сум даст короче ҷергатор 4 сомон 20 дирам покистон калон қопои калона 60 километр барои амун 4 сомон даст зинда бошед ин пиёза короче 1 сомон 20 то 1 сомон хурдан чанд сум ай не чанд сум ай миё ҷергатора ё 4 сомон не я каса па калон калони барои худ конкретно чанд сум ай 4 сомон 30 дирам не да булош ҷанга короче каршкара чанд сум гуфтиш 4 сомон 30 дирам друнж зарда ё зард даст ина